ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи беҳтарин яъне нокаутиҷи қарор доред ва мо имрӯз дар бораи ҷавоб додани Фаридун Одилов ба Александр Шлеменко ва ҷавоб ба президенти ташкилоти IMC Fight Night Камил Гаджиев гап мезанем. мо барои шумо беҳтарин хабарҳоро омода кардаем. аз ҳамин хотир лайкро нокаут карданро фаромӯш насозед. дар ягон ҷо баъз зори шояд дам кунем, мо боша видеоролика сар мекунем. рафтем. чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, ҷанговари рус Александр Шлеменко бо лақаби Шторм рӯзи гузашта дар бораи Фаридун Одилов ҳангоми мусоҳиба бо журналисти рус Игор Лазорин фикрҳояшро баён кард. ҳам акнун терминатори тоҷик Фаридун Одилов Шлеменкоро беҷавоб нагузошт. суханҳои Фаридун Одилова гӯш мекунем. мехоҳам то моҳи Рамазон бо Шлеменко биҷангам. ман мехостам 2 моҳ збор гузарам ва ба формаи хуби варзишӣ ба муҳофизати камарбанд бароям. бале, бисёриҳо мегӯянд ки ман фаворит нестам, аммо инҳо одамҳоянд ва фикрҳои онҳо ҳамеша дигар шудан мегирад. агар ту ғолиб шавӣ, одамон мегӯянд ки рақиби ӯ суст буд. агар ту мағлуб шавӣ, одамон тамоман дигар чӣ мегӯянд. аммо ман ба ин диққати ҷиддӣ намедиҳам. ман фикр мекунам дар корномаи варзишӣ ман ҷанговарони хуб буданд. аз ҳамин хотир Александр идомаи роҳ дар корномаи MMA ман мешавад. ман барои ин ҷанг омода ҳастам. Шторм хуб аст, аниқтараш дар сатҳи росто, аммо ҷанг ҳамашро нишон медиҳад. ҳамагон маро баҳогузорӣ намекунанд, аммо ба хулосаи ҷанг нигоҳ мекунем. ман бо қувватам, бо ман дастае ҳаст ки ҳамаи чизро соҳиб шудан мумкин аст, гуфт Фаридун Одилов. албатта бисёре аз одамони машҳур Фаридунро ба назар намегиранд, аммо Фаридун ҷанговаре нест ки аз китобхона баромада бошад. ӯ низ варзишгар аст ва дар сояи MMA аллакай маҳорат ва ҷасорати мардонагӣ дорад. хулоси гап чемпиони вазни миёнаи ташкилоти Eagle FC аст дӯстон. ҳамчунин президенти ташкилоти IMC Fight Night Камил Гаджиев дар инстаграми худ ана ҳамин расмро гузошту чунин нависонд: бо Владимир Минев оиди мавзӯи муҳорибаи Шлеменко Исмаилов ин тобистон суҳбат карда истодаем. ҷанги калон ва бисёр чизҳоро аниқ мекардагӣ барои корномаи ҳарду ҷанговар. хело хуб мешуд агар ғолиби ин ҷуфт бо Минев тирамоҳи соли 2022 набард мекард. аммо ин ҷо як чизи дигарам ҳаст ки дар ин бора кам ҳарф мезананд. аниқтар як каси дигар ки ин ҳам Фаридун Одилов мебошад, чунки махсусан Шторм бо ӯ барои камарбанди Eagle FC моҳи март ҷанг мекунад. дар ҳоли ғолиб шудани Фаридун, саҳнаи хуб ин саҳнаи ҷанги Минев Одилов барои 2 камарбанди ташкилот дар турнири тирамоҳаи бахшида ба хотироти Абдулманаб Нурмагомедов баргузор мешавад, навистааст Камил Гаджиев. хуб дӯстон, аз як тараф саҳнаи омодакардаи президенти ташкилоти IMC Fight Night Камил Гаджиев хуб аст, чунки ӯ ҷанговари моро яъне Фаридунро ба назар гирифта фикрашро баён намудааст. ин маънои онро дорад ки мо аллакай бо қадамҳои майда неву бо қадамҳои калон дар сояи MMA рушд карда истодаем. ҳамчунин ба суханони Камил Гаджиев Фаридун дар комментария чунин нависонд: Камил Гаджиев, хайрат ки маро дарк кардӣ, набошад камарбанди маро тақсим карда истода буданд. ҳамчунин боз Фаридун Одилов чунин нависонд: давомаш боз шавқовартар аст, иншааллоҳ. ба шумо ин гуна пайвастагӣ чӣ хел аст? хуб дӯстон, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? оё Фаридуни терминатор Шлеменкоро шикаст дода дар тирамоҳ барои 2 камарбанди ташкилот бо Владимир Минев ҷанг мекунад ё не? ҷавоби худро дар комментария нависен, ман бошум ҳамаша мехонам ва беҳтаринҳояшро дар видеоролики навбатӣ пешкаш мекунам. ҳозир бошад барои моро дастгирӣ кардан лайк гузоред, видеоҳои моро пайгирӣ намоед, чунки ҳамавақт хабарҳои ҷолибро мо пешкаш мекунем. раҳмат ки моро то охир тамошо кардед. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед. то видеоролики навбатӣ, хайр.